السلام عليكم معنا مخلص ريبتوجي وانا وقتي رستم گپ زدم ویدی باتل گفتنیم که بقدارو باتل نمیشه باتلات نیچی прикинь як ё хир да ман хеле мегуфтам конкретни бат касе ки чи яқе дошт мара бигав батл намеши батл сафез меша шухитон кадам просто як чхе адреналин дига меша дадам қатир Рустам гап задем. Во-первых, камтар гапомон бисёртар нофаҳмӣ рафт ба хотири як гапе ки Рустам нисбати мухлисои ман камтар гапи безеб гуфтагӣ буд. Ман қатъиян одам конкретни гап задем, ман ӯро фаҳмидам, ӯ маро фаҳмид, хулоса фаҳмондем якдигара, аммо одам ай ҳамаи мухлисои ман бахшиш пурсид, искора хичам видео мекуна, бахшиш мепурса, фақат мефаҳмонатон ситуация чӣ хешид. Мақсад ӯ акира ҳақорат карда кадоме ки ва вақти прямой эфир чи ҳақоратеш кардагӣ буда, аммо одама обратно ответ дод, ҳақорат кард. Аммо одами ҳақорат кардагира и чота намедонам чӣ хеле ки мухлисот гуфтагия недаразумени, яъне ки нофаҳмӣ шидагия, ба ҳамин хотир мухлисот гуфт, скоро бохиш видео мекунад, адела бахшитон мепурсад. На ин бора мо нав гап задем. Баъд гап задем дар бораи қисми батл, чизе ки ҳама ждат дорад, чизе ки конкретно бояд и қадар дроз кашидеса конкретно бояд як чиза шава ки стоит боша, қаждат кини ҳар як тайтида бародари азиз бояд ҳамин чиз стоит боша. Ну иншалло ман як чиза мекунам ки сари мухлис ман сархам намекунам. Уха мухлисе ки иҷтимоъ суҳбат кард гап зад, уха мухлисе ки ради ман тайёра ай ким кадом шаҳр бихеза, ким кадом шаҳр дигар, яъне ки Москва биёя, ман ҳеҷ вақт сархам намекунам. Ман тайёрам, ҳама тарафа тайёрам. И нав қатъи Рустам гап задам, маслиҳатҳоро пазондем, то што видеое ки кагӣ буд ки шон куҷода шон, яъне ки мақсаду қатъи ман ба кадом хотир ранги прикол кард, ба хотире ки ман чиқадр Рустами кал мегӯм, мождам хеле як чиқадр як шӯхӣ буд, просто мақсади чиза серьёзне нафаҳме, на мо қатъиян темо гап зем ки может шӯхиёро бас кунем, барои ки халқ малтара намефаҳма Рустам. Мақсад нам хеле гап чапоай, батл да ман тайёрам, ман фаҳмондам Рустама чӣ хеле меша, чӣ хеле намеша, чи да тайёрам, чи условия дорам, ман условияҳоро қабул кардам, условияи ман қатъи розӣ шидам. В общем ҳама тарафа розӣ шидем. Ҳама тарафа не Рустам қатъи ман согласоват кард, то есть чақчақ кард. В общем қатъи ӯ тараф қатъи соперникои ман гап мезана. Ин чӣ гум оли может Рустам ки може соперникои розӣ нашава 6-1 во чӣ меброянд, мисол вохшава никто ҳисоб мекунад. Не, ҳеҷ ягон ҷои западлогӣ надора бародари азизи ман. Хай ман Италияно худаш ҷанги бегона да кушид, худаш хичами дурун да даровард, вообще модам лишняе хотя бы. Ну всё таки ман қатъиян мезанам, ҳеҷ гап надора. Я удари дига ба сухан ҳеҷ ҷои ман кам намешава. Труп нокдаун мешавам Италияно. Хайша бои май бат кардем, рӯзи батл бо иншалло ман нишон метавам. Дилам проехало ки хандида гап задистам. Чи бародари азиз, мо чи як қайд кардан мехостам. Барон, райдер, шнапс, шикорчи ё одамое ҳастанд, яъне ки теорема одамоеро ки ман худам вибр кардагим, одамоеро ки ман худам даъват кардагим да ҳамин батл бародаро. Ё одамое ҳаст ки дастойни ман донистамшон. Ё одамое ҳаст ки ман ба худам ҳамин одаморо дастойни медонам, ҳамин конкретни батл да гирмӣ доранд. Яқина ки мақсад мехези авлод ҳаракат кесте батл андеграунд батл. Ман ҳамин хотир ҳамиёро ман дастойни донистам, ба худам соперникои дастойни ман даъватчон кардам батл да. Ростига боли мо қатъи барон тариқи телефони суҳбатам накардем, ха як мусибат шидагӣ буд. Баронда ба фикрам ман айдани шаҳри диқтор шунидам. Ну ҳоли ҷои и гап нест қатъи барон. Хай бошем да ягон ҷо ва мехрем ёки зангш мезанам, қатъи барони тема да отдельни худам суҳбат мекунам иншалло. Хай бошем инам хеле хабаро ки тайёрма қатъи Рустамам гап задем, Рустам қатъи и тараф гап мезана, мақсад организатори вазифашай. И скоро видеои Рустама чикне худш бахш мепурса, ай боқи мондагӣ мухлисо и мефаҳмонатон чӣ гап шид, чӣ гап нашид. И иншалло як бори дига мегӯм ки ман сари мухлисма хам намекунам. Дил прай. Иншалло ки и футболо меша, фуки мухлиси ман, фуки ман.